Ассалому алейкум мухлисон ва ҳаводорони барномаи лазиз бо Отахони Аловдин аз албатта телевизиони Сафина ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо навозанда сароянда аз оркестри симфонии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Далер Расулов. Хуш омадед ба барномаи мо. Саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед, омадед. Чӣ гуна аст имрӯз фаъолияти шумо, корҳои шумо, табъи шумо? Ташаккури зиёд. Сараввал саломи худро ба бинандагони телевизиони Сафина мерасонам. Саломат бошед. ин рӯзҳо фаъолияти мо бисёр дар сатҳи хуб қарор дорад. Кору фаъолиятро давом дода истодаем. Чун аз шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам мебинем ки бисёр оҳангҳои навбанав аст. Хуб аст албатта, ин хуб. Ва имрӯз медонед чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо? Имрӯз чӣ хӯрок? Бо ҳамроҳии шумо як хӯроки, як таоми миллӣ, яъне тоҷикӣ, чӯпон кабоб омода мекунем. Чӯпон кабоб. Хеле ки шумо дар барнома дар аввал гуфтед, ба меъдаи мардони тоҷик бисёр фоида дорад. Албатта, саломат бошед. Ва ин чӯпон кабоб яъне чӣ гуна аст? Чӣ лозим мешавад? Кадом маҳсулотҳо дар он кӯ пуштаю фикр мекунам албатта ки дар онҷа гӯшт ҳаст. Албатта. Бале, хуб мебинам дар инҷа гӯшт. Картошка, сабзи ва пиёз. Не, пиёз мо истифода намебарем. Пиёз барои хӯриш, яъне ки пиёз хӯрока тез ҳал мекунад. Дар он кӯ пушта ҳавои тоза ки аст, барои он ки хӯрок зуд ҳал нашаваду дертар ҳал шавад, мо пиёз истифода намебарем. Бале, худаш принсипи ҳамин хӯрок ҳамин аст ки пиёз истифода намебарем. Пиёзро мо дар ҳангоме ки омода шуд ва дар болои он зинда мегузорем. Хуб, оғоз кунем. Сараввал мо гӯштро пора мекунем. Гӯштро пора мекунем, биёед тахтача. Деги калон барои омода кардани хӯроки асосӣ. Чӯпон кабоб дар онҷа 2-3 то чӯпон ҳаст албатта. Бале. Бо кадом тарз реза кунем? Майда ё калон? Ҳозир ман ба шумо тарзашро, андозаашро нишон медиҳам. Бале. Баъдан ба ман кӯмак мерасонад. Албатта, албатта. Хуб, медонед имрӯз фаъолият мекунед дар оркестри симфонии президентии дастгоҳи иҷроия. Бале. Ва фаъолиятам доред дар филармония? Бале, дар филармония ба ҳайси дар оркестри симфонии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси мутриб, навозанда. Бале. Ба ҳайси навозанда фаъолият мебарам. Дар филармония бошад ба ҳайси сарояндаи шашмақом дар ансамбли шашмақоми филармонияи давлатӣ ба номи Акишариф Ҷураев. Бале. Хуб, оҳангҳое ки буданд, мисол ки оҳанги худи шумо бошад, яъне ман худам рости гап оҳанг кам эҷод мекунам, аммо ҳоло пешниҳод нест. Мардум накардам. Хай барои устодон сароидагӣ ҳастам, барои камбудиашро ислоҳ кардан, барои мухлисон, барои шунавандагон таҷриба, яъне. Бале, пешниҳод кардагӣ нестам. Ана ҳамин гӯштҳое ки мо пора кардем, беравған. Сараввал мо интизор мешавем то он таспад. Хуб, биёд акрон як суоли аз ҳама аввал фикр мекунам дар ҳама ҷо ин савол ҳаст ки чӣ гуна аст ҳамун аз куҷо буд меҳр пайдо шуд дар дили шумо, шавқ пайдо шуд, завқ пайдо шуд, навозандагӣ, сарояндагӣ ки буд? Мисол нафаре буд ё ин ки аз ҳамун хурдӣ биёед? Албатта ин ҳамагон медонанд. Хуб, ҳамаи мо фикр мекунам, яъне модарони тоҷики мо фарзандонашонро бо чӣ калон мекунанд? Бо алла. Ана ҳамон сараввал бо аллаи модар ки ман калон шудаам, шояд сабаби асосии аввали он ин аллаҳои модар мебошад. Ва баъдан ман дар мактаби санъати бачагонаи шаҳри Панҷакент, яъне дар хонаи он кас набуд? Не, дар хешу табороям мо санъаткор надоштем. Ман аввалин нафаре мебошам ки ана ҳамин роҳро
пеша кардам. пеша кардедам ин касба. бале ҳоло вақташ наомадааст вақте ки таспад баъдан саросима шудан дар кор нест интизор мешавем ки он ба як дараҷаи таспад баъдан аз ҳамон ҷо шурӯъ шуд ман дар мактаби санъати бачагона таҳсил кардам он ҷоро хатм кардам дар синф чандум мехондед вақте ки ман дар мактаби санъати бачагона рафтам аз хотирам намебарояд синфи ду дар синфи ду таҳсил мекардам ва ҳамзамон дар синфи яке ана ҳамон мактаби санъат дохил шудам ба синфи рубоб яъне рубоб менавохтед сараввал ман рубобнавозиро омӯхтам хуб ба як андозае баъдан ман бо тавсияи ана ҳамон устодам баъд сарояндагиро низ дар ҳамон ҷо омӯхтам яъне ки шурӯъ кардам на омӯхтам омӯхтанаш баъдан оҳиста сар шуд хуб биёд гӯштро тоба якта анамхел мемонем анамхел бале анамхел инашам ҳарчи зудтар намак лозим нест не медонед барои чӣ ин тарз мекунем барои он ки ана ҳамон вақте ки мо хӯрокро не ҳамаашро ба андозае ки ана ҳамин кӯмакро инашам дар вай тараф монед не хуб биёд шумо гуфтан гиред ки ман чӣ мегӯяд албатта омӯхта ки ҳастам барои кофтан ин ба мо лозим намешавад ба мо ана ҳамин дастқапаке ки фикр мекунам барои бисёр ба мо кӯмак мерасонад имрӯз яке аз дӯстони мо ҳозир мо интизор мешавем то ки ана ҳамин гӯшто якбор мебинем рангашро дидед мо бояд камтаре ки дигар интизор шавем то барои он ки сурхтар шавад вақте ки омода мешавад ва симои он дар табақ бисёр зебо метавад албатта ин чӯпонкабоб яъне тавсияи ки аст ин аз куҷо аст ин хӯрок рости гап чӯпонкабобро ба ман падарам омӯзондиданд падарам ёд доданд ва ман дар аксар вақт дар хона вақте ки аҳли оила ҷамъ мешудем вақте ки ҳангоми донишҷӯям ҷамъ мешудем ман худам шахсан аз падарам хоҳиш кардам ки ана ҳамин хӯрокҳоро ба ман омӯзонанд ва ман омода мекардам анакнун мо бо тарафи дигари гӯштро сурх мекунем барои он ки ҳама ҷояш сурх шавад ба ҳадди оне не ки пазад намак лозим нест не ин барои фақат барои сурх кардан аст ман метавонам инаша ҳарораташа баландтар кунам не ҳарорати паст кати мепазем мо ин хӯрокро барои он ки мо аввал сараввал инро сурх кунем бошад хуб гуфтед ки вақте ки рафтед ба мактаби мусиқӣ бале дар мактаби мусиқӣ таҳсил кардед дар назди устоди шумо буд номаш аввалин устоди шумо ки аст аввалин устоди ман устод собирҷон исмоилов он кас навозандаи асбоби тамбур мебошанд ва ба ман низ ана ҳамин рубобро чун дар он ҷо рубобро ҳам дарс медоданд аз уҳдаи навохтани рубоб низ мебаромаданд устод дар он ҷо ба ман асбоби рубобро омӯзониданд ва баъдан ҳис карданд ки ман шавқам ба сурудхонӣ зиёд аст оҳиста оҳиста сурудхониро низ пешинам бале ҳамон кас аз ҳамон кас омӯхтам шуд кифоя аст мо онро сурх кардем бале акнун боқимондаашро хуб як тарафонем гӯштаму насӯзад не намесӯзад бояд як чизро қайд кунам ки барои омода кардан ҳатман бояд ана ҳамин амалро иҷро кард барои сурх шуданаш барои ин ки дар минбаъда он бо буғ мепазад чӯпонкабоб яъне
чӯпон кабобам бинандагони азиз якчанд намуд мешавад. якчанд намуд бояд астанд. инро гӯям ки якчанд намуд чӯпон кабоб Бале. мешавад. Ин яке аз намудҳои Тарз, аз намуд. ҳама осонтарин. бале баъдан дар мактабам иштирок мекардед дар озмунҳо? бале дар озмунҳои бачагона дар озмунҳои бачагона соли 2007 Аҳа. иштирок карда будам. дар хотирам ҳаст. дар он ҷо бори аввал дар саҳнаи Калон ман суруд иҷро карда. хуб калон суруд буд бори аввал дар саҳна? толор пур аз тамошобин, пур аз ҳамсинфҳо? Не, дар он ҷо ҳамсинфҳо қарор надоштанд. Аҳа. мо дар шаҳри Хуҷанд озмун барпо Хоб, мешуд. хоб. мо бо ҳамроҳии устодам ва якчанд Нафар? нафарони талабагони дигар Бале. ба Хуҷанд барои озмун иштирок кардан рафтем. ва дар он ҷо мо ҳамроҳи як Аҳа. бародарам ки дар он ҷо ҳамсинф будем дар Хоб. мактаби санъат, Аҳа. як сурудро иҷро кардем ки бо номи Фуруғи Мустаҳзоди Наво. хуб суруд аз ки аст? суруд аз Шашмахом аст. Аҳа. хуб як чор мисраша сароему камакак ёдовар шавем мазамун бусо. бошад. навбаҳор омад гулистон аз пайи нашунамост. غنچه خسبانی چمن را غنچه گل متکاست. ناز برا از بنفشه ناز بالین زیر سر شاخی گل را بیستری بر اینا در زیر پاست. саломат бошед. Медонед, بیرون من کمک رسونم. имрӯзҳо зиёд ҳастанд на ҷавононе ки рӯ меоранд ба Шашмақом. Шашмақом. бале Бале. нисбати солҳои пешина бале айни ҳол зиёдтар аст. зиёдтар ҳастанд ҷавонон ба ана ҳамин жанр бале шашмақом ва фалак рӯ варда истодаанд. ин фикр мекунам ки як жанре ҳаст ки агар тарзи сароидан агар сароида тавони яъне шашмақом новобаста аз кадом намуди жанре ки бошад бинандагони азиз аз угдаи сароиданаш мебароӣ албатта. бале вақте ки шашмақом шумо месароед албатта аз уҳдаи тамоми дигар жанрҳо низ баромада метавонед. чунки ҳамун мо як суҳбат доштем амрӯи шумо пеш аз оғози барнома гуфтед ки тамбурам менавозед. бале дар оркестри симфонӣ дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ман бо асбоби тамбур кору фаъолият мекунам. маҳз ана ҳамун оҳангҳое ки бо тамбур иҷро мешавад иҷроиши банда худи шумо аст. албатта саломат бошед. ина бинед бинандагони азиз, ин агар саросима аз кор баргардӣ ба хона ҳамин дарҳол омада болои дастархон агар ҳамин мондагӣ бошад мегирӣ дарҳол мепартоӣ баъд мефаҳмӣ ки дарунаш хом аст. бале саломат бошед. хуб дег дар чӣ ҳол қарор дорад? дегро аввал мо паст мекунем. паст мекунем. ана акнун мо мегузарем ба қисмати пора кардани картошка ва сабзӣ. хуб картошка чандто ҳамаашро? бале ана як қисмаш аз шумо, як қисмаш аз ман. медонед мо онро калон калон не ба андозаи ана ҳамин бошад барои он ки бале чӣ гунае ки гӯшт аст мешавад. агар аз ин ҳам калон бошад бо хубтар аст. бале барои он ки мо хӯроки мо тамоме ки мо омода мекунем дар муддати 40 дақиқа болашро маҳкам мекунем бо буғ тайёр мешавад. барои он ки агар мо картошкаро ба андозаи майда реза картошка майда шуда об шуда меравад ва танҳо гӯшт мемонаду халос. хуб саломат бошед. хуб медонед ҳамин як ҳамкурси мо гӯем ҳамсабақи мо дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат бо худ тамбур дорад. баъд ҳамон тамбура як рӯз ман ҳамин баъзан вақт дутор менавозаму асбобҳои чӣ мегӯянд аккордеон, пиано, фортепиано бале менавозем
баба як рӯз ман гирифтам она гуфтам як бор темам тамбура навозам ки бисёр вай ширин менавозад гирифтам навохтам амихел баъд як камакак агар хато кунӣ дар тамбур бисёр садояш фаҳш мебарад садояш ноҷур бале ин ҳамин хеле як нозукӣ дорад яъне ҳозир ман ба шумо як нозукиашро мегӯям худаш аз ана ҳамон номи асбоб оғоз меёбад танбур бале тан яъне ки тан бур яъне ки харошидан аст вақте ки садои вайро шумо мешунавед як агар ба даруни ана ҳамон оҳангё ки садо дароед вообще тамоман як чиз дигар аст дунёи дигар аст мо сараввал дегро хоб чӯр кунем аз болои гармӣ мегирем гармиро паст кунем гармиро паст мекунем паст кардам хоб ана акнун ана ҳамон гӯштҳое ки мо инҷо омода кардем хоб омода кардем ба тавре ки мисли ки пухтааст аммо он напухтааст напухтааст аввал гӯштро мечинем гӯштро ҳамихел мечинем анамихел бале анамихел мечинем сараввал хуб пиёз мо гуфтем дар аввал гуфтем ки мо пиёз истифода намебарем сабзиро бо ана ҳамин намуд мо майда мекунем ва баъдан картошка агар боқӣ монда реза кунем ана ҳаминшам хуб чунки сабзӣ ҳам бинандагони азиз пур аз витамин пур аз ана ҳамон маззае ки сабзӣ медиҳад бале ба ана ҳамин гӯште ки мо ҳозир сараввал аввал ана ҳамин гӯштро мондем маззаи сабзӣ мебарояд таъми бомазза мекунад ширину камакак ана баъдан мо ана ҳамон картошкаҳое ки пора кардем мечинем хуб биёд акнун пурсем ки ки аст ҳамон устоди шумо мисол дар ҳамин касб киро устоди худ мешуморед ба ман зарраи ана ҳамон ҳамин касби яъне нозукии санъатро омӯзонидан ё ки гуфтанд ман онҳоро устоди хеш мешуморам хай чун меравем баъдан ман мактаби санъатро хатм кардам идомаи ана илмомӯзиро хостам дар коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз идома диҳам ва баъдан мо рафтем соли 2010 буд мо ҳуҷҷатҳои худро дар коллеҷи санъат супоридам хушбахтона дар он ҷо ки буд имтиҳонгиранда ё мисол аз мисли имтиҳон мешавад дар он ҷо имтиҳонгиранда рости гап дар хотирам на он қадар ҳаст аммо тамоми устодоне ки он ҷо кору фаъолият мекардам ман ҳамаашонро медонам имтиҳонро супоридем ман донишҷӯ шудам дар коллеҷи санъати шаҳри хуҷанд ба ҳайси сароянда равғанро дид равғанам фаромӯш накунем об лозим албатта аввал хӯрокро вай кунем хӯрокро буғ кунем баъдан суҳбат мекунем оиди ана ҳамин хуб медонед бинандагони азиз дар чӯпоно фикр мекунам ки агар ин хел равған набошад равғани растанӣ ҳамон думбаи гӯсфанд ҳамин хел борик буридаю ҳамин хел дар тори ҳамин аввал думба ё ки аввал ё ки дар охир чунки таровида то поён равған равад агар хубтар аст бо лаззаттар мекунад хӯрока мо низ ана ҳамин равғани растаниро истифода барем мешавад барои он ки сабуктар аст албатта дар ин гармиҳо мо ба миқдори агар хато накунам 200 грамм 100 грамм бояд резем бале хуб равған ҳаст гӯшт ҳаст сабзӣ ҳаст ана акнун мо обро мо ба миқдори кифоя аст баъдан мо аз мурч истифода мебарем мурч марҳамат мурч хуб чӣ гуна шуд ки роҳ овардед ба пойтахт бо даъвате ки аз куҷо ба пойтахт роҳ овардан ин орзуи кӯдакии ман буд хуб кифоя аст бале кифоя аст чун гуфтед ки чун вақте ки ман оғоз кардам ана ҳамин роҳ ана ҳамин пешаро ман ба пеши худ мақсад гузоштам ки бас кифоя аст мақсад гузоштед ки мақсад гузоштам ки ман бояд таҳсил кунам дар пойтахт ва баъдан дар ана ҳамон пойтахт
кору фаъолияти худро давом диҳам. баъди хатм кардани коллеҷи санъати шаҳри Хуҷанд ба пойтахт омадам ба консерваторияи миллӣ дохил шудем. бале дар он ҷо ба ман як табақи холӣ лозим аст. ҳозир намак лозим нест? бале албатта бенамак намешавад. бале намакро як қошуқ намак ҳамроҳ мекунем барои он ки намаки зиёд хӯрокро ҳам ба саломатӣ зарар дорад. бале ҳам ба саломатӣ ва ҳам таъми хӯрокро шӯри бад мекунад. бас аст, кифоя аст. ана чӣ тавре ки мо дидем ҳама чиз омода аст. Хуб. ба мо фақат бо як табақ болоша маҳкам мекунем. ин табақ болоша пӯшонем амихел. бале гуфтед ки ба душанбе омадед. баъд ба душанбе омадеду дар консерватория дохил шудед. ин баъд аз хатми коллеҷи санъат? бале соли 2014 ман коллеҷро хатм кардам ва баъдан ҳуҷҷатҳои худро ба консерваторияи миллӣ. яъне дар консерватория ҳам омадеду дар инҷа аз рӯи ихтисоси кадом намуд? ана ҳамон сарояндагӣ, ихтисоси сарояндагӣ. бале кадом сол буд? соли 2014 баъди хатми он ҷо. бале ҳамон сола худаш ба консерватория ҳуҷҷатҳои худро супоридам ва хушбахтона гузаштему донишҷӯ шудем. саломат бошед. хуб бинандагони азиз, анакнун ин ман медонед ин хӯрок фикр мекунам ки ин ҳам зудпаз аст, ҳам осон аст пухтанаш. ин гӯшту сабзию картошкаро гирифта ҳамашро якҷоя мекунем, мешавад чӯпон кабоб. бале хуб чӣ кор кунем? акнун бо алоби паст, на он қадар паст, на он қадар мӯътадил, миёна. хуб бошад. ана миёна аст. миёна. хуб мо метавонем дар аввал баландтар кунем барои он ки бале ана хуб анакшун мегузорем ба хӯриш. бошад. барое ки хӯроки мо чӯпон кабоб аст, хӯриши мо низ аз помидору бодиринг ва сабзавоти тару тозаи маҳсулоти ватанӣ. гуфтед ки баъд аз дар вақти донишҷӯӣ аллакай фаъолиятро сар кардед, кору фаъолиятро дар филармония ё ки дар не, баъд аз дар курси 4 мехондам ба ҳайси консерместр, ба истилоҳи забони русӣ дар худи ана ҳамон консерватория корро шурӯъ кардам. дар курси 4 мехондед? бале мо помидорро пора мекунем. бале барои ки вақти зиёдро низ намегирад. ҳам дар ана ҳамон кӯҳу пуштаки мисол бошем мо. бале агар гурусна бошем албатта ҳар чиз зудтар мехоҳем ки хӯрокам омода шавад. хуб гуфтед ки фаъолиятро сар кардед дар филармония? бале дар филармония баъдан тӯли 2 сол мешавад ки ман кору фаъолиятро дар он ҷо шурӯъ кардам. хуб тавсияе ки шуморо мисол чӣ мегӯянд, албатта тавсия албатта устодон ягон нафар медонед вақте ки як нафар ана ҳамон донишгоҳро бо ихтисосе ки хатм кард вай бояд бо ана ҳамон ихтисоси худ кору фаъолият кунад. ана ҳамин фаъолияти ман низ дар ана ҳамин ансамблҳо ва оркестр яке аз аввалин ана ҳамин гуфтаҳое ки ман гуфтам дар боло, ана ҳамин мувофиқи ана ҳамин гуфтаҳост. бале хуб помидор 2 то помидор гирифтем. 2 то помидорро мо мегирем аввал. биёед аз манам омода шудааст. ҳамроҳ мекунем. хуб бодирингро низ ҳозир ман ба шумо андозаашро мегӯед. бале мефаҳмона шумо. албатта помидор мо ба анам хел тавр онро мечинем. помидор низ
хуб баъд чӣ мегӯянд иштирок буд дар ягон озмунҳо ки мисол барои ҷои кор рафтан ба оркестр чӣ гуна аст яъне мисол ягон тамошобине ки агар хоҳад ба кор қабул шавад дар оркестри симфонии президентӣ яъне аз кадом имтиҳонҳо бояд гузарад албатта дар он ҷо аввал ҳамон соли 2018 буд ё 19 буд хато накунам ба тариқи шунидан ана ҳамон дирижёру роҳбари оркестр ман ба он муассиса ба кор қабул шудам мисли дирижёр ҳамчун ба ҳайси дирижёр не дирижёр ба ҳайси роҳбар гӯем ҳам хато намекунем ҳамчун навозанда барое ки корро ана ҳамон дирижёрҳо мебаранд бале сардирижёри мо яке аз эҷодкорон оҳангсозони беҳтарини тоҷикистон албатта далер тиллоев ки он вақт гӯш карда будам оро бо ҳамроҳи алишер солиев гӯш кардам ба кор шурӯъ кардам ман ва то инҷониб то имрӯз фаъолият карда истодаам яъне бисёр хуб аст он фазое ки шумо дар он ҷо фаъолият карда истодаед ҳамон оркестри симфонӣ ки албатта бо гуфтед ҳам оҳангсоз дирижёр далер тиллоев ки медонед чандин оҳангҳои зиёде ки мисол дар ҳамаи ҷо истифода мебаранд бисёр оҳангҳои хуб ҳастанд ширин ҳастанд оҳангҳое ки мисол ҳисси ҳамон ватандӯстии инсона дар худи инсон бедор мекунанд албатта чӣ гуна аст душвор набуд дар рӯзҳои аввал фаъолият дар аввал рости гап аввал душвор буд чун ман асбобе ки ман иҷро мекунам асбоби халқӣ аст барои шашмақом истифода бурда мешавад ва ана ҳамин як навгоние ки ворид шуд дар оркестр ана ҳамин ҳамроҳ кардани асбобҳои халқӣ аз қабили тамбур думбура рубоб доира ва дигар асбобҳои миллии худамон микс мегӯянд бале мисли омехта кардани асбобҳои миллии худамон бо эстрада асбобҳои эстрадӣ ва симфонӣ хуб мо ҳозир барои омода кардани хӯриш хеле ки мебинам шумо лимӯро пора кардед реза кардед бале ҳамроҳ мекунем лимӯам медонед агар хоҳед бинандагони азиз ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки имрӯз ҳастанд хондам дар бораи лимӯ агар мисол дар чӣ мегӯянд мураббо тайёр мекунанд дар хона аз лимӯ бошад ё ин ки ҷем ҳаст яъне ҳамон мураббои аз малина аз қулфинай мешаваду ҳамин лимӯ дар таркибаш лимӯро агар ҳамин дарунаша гирифта холӣ кунему дар дохили мураббо партоем ҳамон дар худ нигоҳ медоштааст тамоми витаминҳое ки ҳаст тамоми витаминҳое ки дар дохили қулфинай бошад чи дар дохили марминҷон бошад чи дар тамом нобаста аз кадом намуди мева ҳамин лимӯ нигоҳ медоштааст ҳамон витаминҳое ки ҳаст албатта ворид кардани лимӯ ҳам хуб аст дар мураббо дар хӯриш дар ҳама ҷо анакнун пиёзро пиёза ҳамон тарзи оддӣ тарзи оддӣ не мо ба як нав пора мекунем барои он ки гирд бояд бошад гирд бошад ҳатман фикр мекунам як то пиёз кифоя аст биёд ман кабудӣ мекунам шумо кабудиро мо агар ба хоҳиши худ метавонанд бинандагон пора кунанд метавонанд зинда дар болои хӯриш гузоранд метавонанд онро пора кунанд ман фикр мекунам зинда гузоранд хубтар мо зинда гузорем бигзор зинда бошад ҳозир ман ҳамон ду қисм кунам агар онро бале ду қисм шумо агар ҳамонро ду қисм кунед хуб медонед ин барои хӯрок бисёр хуб аст албатта ман фикр мекунам
با تهیه نمودن آن همین برنامه لذیذ خودتان نیز یک پاوری бале саломат бошед ва чандин маротиба дар ҳар як барнома фикр мекунам ки кадом меҳмон набиёяд албатта дар хӯроки ва як эксперименти хурдакак мегузорем албатта инаша мегузорем инаша ворид мекунем ки баъд дар ин хуб аст албатта хуб бинандагони азиз каме дигар интизор мешавем то омода шудани хӯрок чӣ хеле ки гуфтем 40-45 дақиқа бояд хӯрок истаду баъд амон гӯшту баъд амон картошкаю баъд амон сабзӣ мулоим мешавад мепазаду мегирему истеъмол мекунем саломат бошед хуб бинандагони азиз камакак интизор шудему ҳамин гӯштам омода шуд мо аллакай якташа аз дорун дег гирифта майда кардему баъд амон партофтем фаҳмидем ки пухтааст албатта лекин ҳозир фақат барои пухтанаш фаҳмидем барои маззааш нафаҳмидем маззааша албатта ки дар охир мечашему як ба як ба шумо мефаҳмонем хуб чӣ кор кунем ҳозир як табақ ба шумо диҳам табақи калон бошад агар маҳаммад табақи калон бошад барое ки хӯрокро бардорем бале табақ бошад вай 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 хуб бинандагони азиз мо хӯрок омода кардем чӯпон кабоб ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо Далер Расулов ҳастанд навозанда сароянда ва бинед бисёр як хӯроки иштиҳоовар ва намуди хӯришаш ҳам зиёдтарам иштиҳои касро мебиёраду чӣ мегӯянд як чӣ мегӯянд кайфияти хӯрдани одам пайдо мешавад дар худи шахс саломат бошед хуб акнун мечашему як ба як маззаашро ба шумо фаҳмонда медиҳем лаҳзае ки мо дер боз интизораш будем аз оғози барнома тӯли ин чанд дақиқае ки ҳамроҳ будем акнун биёед чашем марҳамат марҳамат вай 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 картошкааш бисёр болаззат акун гӯшт чӯпон кабоб ки ҳаст албатта бояд гӯшта албатта бояд маззаи гӯштро аввал чашед бале медонед гӯшт чӣ қадар болаззат пухтааст бале саломат бошед бисёр болаззат акун биёед хӯришро истеъмол кунем хӯришро ҳангоми ана ҳамон истеъмол кардани таом бале баробари истеъмол кардан метавонем як таом бале дар дамон партем бале шумо гиред гап нест бисёр болаззат саломат бошед дастони шумо дардро набинанд албатта ҳам хӯриш бинандагони азиз ҳам хӯрок бисёр болаззат омода шудааст бо тамоми нозукиёш ки мисол чӣ хеле ки гуфтем он сарпӯша бояд нагирем тӯли 40 дақиқа тӯли 40 дақиқа сарпӯшро бояд мо нагирем аммо мо бояд бохабар шавем ҳатман бохабар шавем ки он алоби тасби он баланд аст ё ки паст аст мо бояд нигоҳ кунем саломат бошед хуб як бор дигар аз номи худам аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина миннатдорӣ баён мекунам ба шумо ки вақти худро ҷудо намудед омадед ба барномаи мо ҳамаи корҳои худро як тараф мондау омадеду дар барномаи мо иштирок кардед саломат бошед ва чӣ таманниёт доред барои бинандагони телевизиони Сафина ташаккури зиёд таманниёти онро дорам ки дар хонадони ҳар яки мардуми сарбаланди тоҷик хурсандӣ бошад сулҳу субот бошад фаровонӣ бошад дастархонашон ҳама вақт фаровон бошад ҳамеша сарбаланду
хонаобод бошад. саломат бошед. Ман бинандагони гиромӣ аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳар яки шумо саломатӣ мехоҳам, сарбаландӣ мехоҳам, камёбӣ мехоҳам. Мехоҳам ки хонадони шумо дастархонатон пур аз файзу пур аз баракат бошаду дар хонадони шумо ҳар рӯз тӯю тамошо бошаду. саломат ва ҳамин хел хӯрокҳои болаззат истеъмол кунед, хӯришҳои болаззат истеъмол кунед. Барои шумо дар фаъолияти эҷодиятон бурдборӣ мехоҳам, сарбаландӣ мехоҳам ва мехоҳам ки ҳамеша чӣ мегӯянд дастовардҳои нав ба нав ба даст биёред. Хайр, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин буд. То барномаҳои оянда.